Чисто барои шумо рафтем. Тра чанд бор гуфтум, моли ман зангир нестум, акам дар Россия ҳай, бояд мануш бестум. Леки рӯзум надодӣ, хурди дилу ҷигарма, СМС рӯи ҳамай, кае хестум ай хобум. Ҳамеша ин баҳона рои кун хостгорора, аввал фикри ту якам, баъд дигари корора. Фикри аката накун, биёя ай Россия, апаи гулсумбима метиёмаш насия. Зангир набудум, зангирум кардӣ, дар проблемаҳот занҷирум кардӣ. Зангир набудум, маҷбурум кардӣ, дар проблемаҳот занҷирум кардӣ. Аҷаб аҷаб ноз дорӣ, гӯё ки парвоз дорӣ, ба сад ҳилаву найранг хита дар дил ҷо дорӣ. Ассалому алайкум. Биё, биё, биши, биши, биши. Салом алайкум, бобоҷон, нағзен? Раҳмат, раҳмат. Ана ай кадоми ноҳияву ай кадом шаҳру ай куҷо ака омадӣ, чӣ хизмата кота буд кунум? Бобоҷон, рости гап, ман ай худи Фархор пеши худат омадагим. Ами рости гап, я бача қати нав шинос шидам. Як ду рӯз хай сайру гашт кардем, исус рафтем. Баъд як рӯз хонам даъватш кардам, рости гап. Хонам даъватш кардам. Ами 2 соат қатим шишт истироҳат кардем. Дар ми хонам чӣ тиллову чӣ пули буд дуздида рафта. Дар ту наход ҳамихе духтари хушрӯ даъватат кардам, бо ту чизо ҳамиро будузи. Беинсоф бача, ахмақ бача будаю. Ман чӣ хизмат кунам? Барои ҳамун бобоҷон гуфтам, як ҳамин масъаларо медидем, як фол мебинеша, ягон хичакбанда, ягон хичакбандонаш медонам, ки ҳақа пеши пота диққат нашава. Шуд? Дилам айму дур рафтест. Дилат ҳаму дур рафтеста? Шуд, шуд. Ака дуз якта гумонбар садта ҳозир ҳамашам инӯз ки ма куҷо шид? Ана, гӯш кун мана, духтарак. Ана ин китоб тамоми гиёҳову тамоми ҳайвоноту ҳамаш дар ҳам дури ҳамин навистагиам. Ман айби ҳамин китоб мегирам. Ман пеш худам гап намезанам, духтари хушрӯ. Ҳамаш дар ҳамин китоб ҳаст. Ана мир, ина диди, ина. Ана ми дар ҳамин китоб мегирем, ануро як хичакбандон мекунем, ки биёяд дар пеши под бихӯрад. Хоб? Бобоҷон, як кор кунем. Хай бобоҷон, мо хизмат даем, охи хизматона мекунем охи. Тамом. Бо, ана худат дид. Ана духтара худат нигоҳ кун, анака. Ана худат нигоҳ. Намом Рафоат гуфти, а? Э, бобоҷон, фол бине, чӣ кор кардастен шумо? Рафоатҷон, ман фол дидестам. И дар куҷое ҳаста, дар кадом чуқурие ҳаста, ки невзония. Ана то антеннаш пайдо шида наку, ту бояд дар пеши ма бестӣ. Мебахшем, бобоҷон, агар камтар дига дар пеши шумо бишинам, худто невзонӣ мешем. Дуруст, ман аллакай невзонӣ шидам. Чӯба зиқӣ? Ҳаме ҳар вақте ки тура зиқ мебинам, настроениеи ман мегиреза ҷон. Накунам хеле. Хеле кинотеатри Наврӯз. Биё барем кино тамошо кунем охи. Не, намерам. Хай хеле ки бошад, биёем Душанберо тамошо карда мегардем, инам тарафҳои центр мерем. Не, намерам. Буги даста. Даста буги. Хитай хеле недоволӣ наги, бенастроени наги. Хай на туда чӣ маъқула, биё ҳамун корро бикунем охи. Ма да ҳеҷ чӣ маъқул неста. Буги даста. Не. И даста намегум, ӯ даста мегум.